Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубаи настаренотон созаи. Имрӯз чӣ хеле десем бардуро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Яъне ки бардуро заминҳои фурӯшӣ ҳастаи заминҳои арзон ва хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешавад. Нархи квартира бардуро якхонага ҳастаи 57,000 сомонӣ. 57,000 сомон. Видеоро то охирша тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмед. Ва аз ки ҷое ки замин, хона, квартира дар кора дар комментария бинависед. Ман ҳатман дар видеои оянда ҳаракат кунам, мемонам дар ҳамон ҷое мегем бардуро. Ва чӣ хеле дастгиритон гарен истидаги барои дастгирӣ кардани мо ҳам як дона лайки бепла биҷиқен. Ҳамин видеоро дар имоотон падилица кунен, гапто надорам. Ва агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, хона, мошин ё ягон чиз дига, инами рақамода танҳо дар WhatsApp-ш бинависем бардуро. Рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем. Ана ки бо диққат рӯи экрани телефонтона нигоҳ кунед. Бисёр гап назанед ки ами рӯи экрана нигоҳ кунед, ҳамаша мефаҳмед. дӯстони азиз, замине десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. Бисёри бардуро айғарибӣ ам гуфта буданд ки аз ноҳияи Рӯдакӣ мо дар замин бимонем, бардуро ина замини арзона биқапем. 12 сотиқ замин чӣ хеле гуфтам дар ноҳияи Рӯдакӣ як стройматериалаш овардагӣ будай, фундаменти гирди замин рехтагия чӣ хеле дастурат дидесен, ҳамаш тайёр аст. Фақат сум боша бардуро инами замина мехарӣ, хонара месозӣ, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. соҳиби замин мега ки замин масрош немефурӯшам дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҳуҷҷатош ҳастай, свет ҳастай, дар павороти ёвон будай 2 километр болотар. 12 сотиқ замин бардуро нархиш 100,000 сомонӣ мега. Беҳтарин нарха. Ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метиҳем. ин хонаи десен бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсидай, кӯчаи Дарвоз. 2 сотиқ замин, 3 дар хонаи беҳтарин дорад бардуро, хонаи калони хушрӯ, ремонт ҳам дорад. Чӣ хеле десе ремонтҳои фасон, як подвали 5/6 ам дорад. ҳуҷҷатхона ҳамом ҳастай, ову свет пастаяни ҳастай бардуро. пеши ҳами хонада мактаб, садиқ қарибай, бозори Султони Кабирам наздикай бардуро. хоб рӯ парушда балнисаи Истиқлолай гирди хона маҳкам, нархша 390,000 сомонӣ мега. Бо гуфтагия ки ягон харидори аниқ боша бо муомила мекунам. ина номерои телефонаш бардуро, дига маълумотоша шумо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. 390,000 сомон бардуро дар шаҳри Душанбе, 100% меарза нархиш. дӯстони азиз, аму як дона лайки бепла биҷиқем ва дар комментария бинависен ки аз куҷо замин, хона, квартира дар кораида шумо. дӯстони азиз, замине десен қарор дорад дар ноҳияи Восед, деҳаи Кафтархона, назди бозори Сешанбе бозорш дай бардуро. 4 сотиқ замин, 4 дар хонара қатъи кайлдорш, фундаменташ рехтагиай. бо бардуро фундаменти гирди заминам рехтагӣ буда, як мошин санги дигарам дорад. қариби замин да ҳамсоё ҳастанд, зиндагӣ доранд. 100 метр дуртар магазинам ҳастай. мактабам бардуро қарибай, ов свет пастаяни ҳастай, нархиш 48,000 сомонӣ мега. бо арзон мешавад. ина номерои телефонаш да ҳамин рақамҳо имо, WhatsApp дорад, номерои расияш да. дӯстони азиз, навора давом метиҳем. ози як дусе замини фурӯширо гап безанем, баъд хонаҳои заминида, баъд квартираҳои арзонда мегзарем. видеоро нагзаронда то охирша тамошо кунед. боварӣ дорам ки ай ҳамин видео ягон замин, хона, квартира мехарен. дӯстони азиз, замине десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Палавой, 8 сотиқ замин дорад. ҷош ҳамворе, ов свет ҳастай. пеши ҳамин заминда бардуро латоки овам бидай. фундаменти гирди хона рехтагиай, подвалаш кандагиай, барои хона кардан таппа тайёрай. ҳамсоё ҳастанд, зиндагӣ доранд. чӣ хеле десен дастурат бардуро, қариби ҳамин заминда масҷид, магазин, мактаб ҳастай. нархш бардуро ва хоҳарои азиз 35,000 сомонӣ мега. 8 сотиқай 35,000 сомон. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. шумо метавонед дига маълумотоша дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардуро ва хоҳарои азиз, эълона давом метиҳем. фақат лайкҳоро аётон набурорен, агар тамошо кеса бошем бардуро, агар настроениятон соз боша. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки Ленский район. 6 сотиқ замин, 4 дар хона дорад. хонаҳо дарунаш ремонт кардагиай гуфтагия бардуро. соҳиби хона мега ки хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, як деҳаи крупаӣ будай. 6 сотиқ замин, дарахтҳои мевадиҳанда ҳам доштай, ову свет ҳастай. 4 дар хонаи дигарам дора бардуро. ина чӣ хеле десен 4 дар хона ҳастай. хоб нархша гӯш кунем бардуро. нархиш
72000 сомонӣ мега. Чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. Ина номрои телефонаш, занг бизанед, хонара бардро аз ноҳияи рӯдакӣ 72000 сомонда бихарен касе ки сум дорен. бардро пашкоҳ хоҳарое ки гуфтабдан ай шаҳри Ҳисор мо дар хонаи заминӣ бимонем. Бардрои на як хонаи фурӯшии дига чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 3 сотиқ заминае ду дархонаи беҳтарин дора. Мешавад ки бидрои дар хона зиндагӣ кунӣ. соҳиби хона гуфтагие ки хонаҳом ремонт дора. 3.5 сотиқ заминае дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабыз. хоб бардро чӣ хеле гуфтам 3 сотиқ замин ду дархона. ана акин нархша гӯш кунед. Нархш бардро ва хоҳарои азиз 95000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунед. ина номрои телефонаш, занг бизанед, 95000 сомонда ё бихарениш ё алиш кунед. Алиш ҳам гуфтагие ба чисе алиш мекуна. бардро ва хоҳарои азиз, бисёри бардро хоҳаро навистабданд ки аз ноҳияи дӯстӣ чӣ ба намемонӣ. яъне ки ҷиликулла номи пешинаш бардрои на якта арзонтарша ёфтем. касера мефурад ки мисол заминаш кишод боша, ина замини беҳтарин, бовар ки хидмдам гарини махушида бу ҳавои тоза, мисолам хел дарахтои хушрӯ мевадиҳанда. гӯш кунем бардро. 10 сотиқ замин, 4 дархона дар ноҳияи ҷиликул, номи наваш дӯстӣ. чӣ хеле гуфтам бардро, ҳама шароитҳош ҳастае. фақат сум боша бардро мегирӣ нами хона равӣ деҳқонӣ да бисёр ҷои зурайда. 10 сотиқ замини, 4 дархона, нархш бардро 75000 сомонӣ мега. ина номрои телефонаш, бовар кунен касе сум дорем бихарен, пушаймон намешем. боварӣ дорум ай ҳами хона. бардрои ғарибам, бардрои ки ай Тоҷикистон тамошо кардесен, лайкора фаромӯш накунем. барои меҳнатҳои мо бардро ҳами видеоро дар имоатон поделиться кунем, бо мо хеле хирсанд мешем. бисёри бардро хоҳаро навистаданд ки ай шаҳри Ваҳдат мо дар хонаи арзон биё. бардрои на хонаи арзон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ замин ду дар хонаи беҳтарин дора. соҳиби хона гуфтагие ки хонаҳом ремонт кардагиай. дар шаҳри Ваҳдат ду дархона, ҳамом дар дирни хона будай, кухни дар берунаш, ҳоҷатхонарам дар беруни хона будай бардро. чӣ хеле гуфтам бардро, на як бор дига бо такрор мекунам. 6 сотиқ замин ду дархонаи беҳтарин дар Ваҳдат, дар шаҳри Ваҳдат. яъне нархша гӯш кунем бардро. нархиш 120000 сомонӣ. 120000 сомон, бовар кунед. неми 100% меарзада. касе сум дорем бардро, ина номрои телефонаш, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. дар видеои пешна навистабдам бардро ки ягон квартира арзонтар то 50-60-70000 сомона биё гуфтабдам. бардрои на мо якта арзонтарша ёфтем. бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. бардро шаҳри Истиқлол и тарафи Хуҷанд. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 31 квадратни метр, райони Табошар. домои пешина гуфтагия не ки хона ремонт дорад. чӣ хеле десем бардро дар сурат ремонти хушрӯ кардагия мешава ки мисол сума битива дар ами хона бидрои зиндагӣ кунӣ. якхонага дар 4 этаж дар шаҳри Истиқлол, тарафи Хуҷанд, нархиш 57000 сомонӣ. занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. барои меҳнатҳои мо ҳамун як дона лайки бепула биҷихем ва дар комментария бинависем ки аз куҷо замин, хона, квартира дар кораи дар шумо. агар ман арзонтар шуфтам, барои шумо ранам хел реклама мекунам. бисёри бародаро, апашко, модаро навистабданд ки ай шаҳри Кӯлоб замин, хонаи заминӣ нева квартира биё гуфтабданд. ман ҳаракат кардам, ёфтам бардро. ина квартираи арзон, гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. якхонага дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, домои пешина, хона ремонт кардагиай. ҳама шароитҳош ҳаст. дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ бардро. нархиш 105000 сомонӣ мега. бо арзонам мешава. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. квартираҳои фурӯширо давом додесем бардро. анаки мегзарем ба як квартираи арзони дига. бардро гӯш кардесен. аз куҷои квартира намондесам, дар комментария бинависен ва лайкам фаромӯш накунед. дӯстони азизи, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Истиқлол будай. шам бардро хай арзонтар будай. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 48 квадратни метр будай. домои пешина, хона ремонт кардагиай. чӣ хеле гуфтам бардро, духонагай, нархиш 90000 сомонӣ. арзон ҳам мешава, алишам. номрои телефонаш ҳаст, занг бизанед.
дӯстони азиз, эълонмона давом метем. Бардорои ки ай шаҳри исоран ё апашко модаро ана ака лайкора биҷиқен. Ина квартираи арзон барои шуморо ёфтам. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор. Чӣ хеле гуфтам бардорои яххонага дар 2 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай. Домои пештарай неки хона ремонти хушрӯ кардагия бардоро. Соҳиби квартира гуфтагия ки срочно квартирама мефурӯшам, бо тамоми шароитҳо муҳайё аст, обу свет доимӣ ҳастай. Срочно фурӯхтан дар кор аст. Чӣ хеле гуфтам бардоро дар шаҳри Исорай. Ана яххонага бо як бор дига мегумтон нархиш 135 000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. бардорои номерои телефонаш касе мехара занг бизанен. Касе намехарем бардоро лайкора фаромӯш накунед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. Дар видеои пештара нависта буданд ки аз ноҳияи Ҷолдини Балхӣ квартира биёфта буданд бардоро. ина як сехонагаи дига қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ. Сехонага дар 1 этаж қарор дорад, 48 квадратни метр. домои пешинаи бардоро хона ремонти созай, мисол ремонти хушрӯай, медрои зиндагӣ мекунӣ. бо ҳавличарам доштай дар поён. сехонага бардоро дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ нархиш 130 000 сомонӣ мега. бовар кунед чӣ хел нархи арзонда. агар рӯзи худам сум медоштам, ҳозир мехаридамаш. марҳамат бардоро, касе ки сум дорен занг бизанен, сехонагара 130 000 сомонида бихарен. дӯстони азиз, апашкоҳо, модаро, хоҳаро, додаро, ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. касе то охири видеора қатъима тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатъима тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумода махқул шида боша, ҳамун 1 дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. ва агар имконият боша, ҳамин видеора бардоро дар имоотон падилитса кунен ва дар комментария бинависен ки аз куҷо хона дар корай, ё аз куҷо замин дар корай, ё аз куҷо квартира дар корай. бардоро бисёрат менависен, ман мебинам не ки мисол ай ҳамун территорияи шумо меген ку бардоро ман арзонтар намеёвам, ё мисол арзонтар мо дароӣ намекунанд дар WhatsApp мон. агар ман ҳаракат мекунам ки мисол ай куҷое ки меген бардоро ҳаракат мекунам ки биёвам, бинависен дар комментария аз куҷо замин дар корай, квартира, ва бардоро ҳамун 1 дона лайки бепала биҷиқен. раҳмат. гапто надорам шерои нар. раҳмат ки мисол як хелат хонахарам нестен, моро дастгирӣ мекунен. мисол дар комментария менависен ки мисол беҳтарин видео ё ягон чи дига менависен, дастгирӣ мекунен. хулоса мора раҳмат мисол бароям бардорое ки моро дастгирӣ мекунанд. худо нигаҳбонтон боша. ягон камбудӣ боша, пешакӣ бахшиш мепурсем. хай